рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад, бинандагони гиромӣ ва мухлисону алоқамандони футболи ватанӣ. охирин бозӣ аз доираи рақобатҳои даври якуми Лигаи Олӣ дар мавсими 2025 пешниҳоди шумо мешавад ва дар рақобати мазкур ду дастаи Водии Ҳисор, Барқчии шаҳри Ҳисор ва Регар Тадази шаҳри Турсунзода ба масофи ҳам мераванд. мисли тамоми бозиҳои дигари даври якум, рақобати мазкур дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе сурат мегирад ва тавре мо шумо мебинем дар рафти бозӣ имрӯза гурӯҳи доварон бо роҳбарии Рустам Нурматов аз шаҳри Душанбе кор мекунанд. дар канорҳо ба ӯ Ҳамза Шоимардонов аз ноҳияи Хуросон ва Шарифбек Нуриддинов аз шаҳри Душанбе кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум Қурбонмурод Шарипов аз шаҳри Ҳисор аст. гурӯҳи видеодоварон бо роҳбарии Насрулло Кабиров имрӯз кор мекунанд. ӯ аз шаҳри Норак аст, ҳамчунин Вафо Қараев аз ноҳияи шаҳри Нав ва Амирҷон Хоркашев аз шаҳри Душанбе дар ҳуҷраи вар ба ӯ кӯмак мерасонанд. дӯстони азиз, ҳайати аввалияи дастаи Барқчиро ҳамин ҳоло пешниҳоди мо шумо мекунанд. сармураббӣ Алифбек Беромов ҳайатро интихоб кардааст ва тарҳи ҷойгиршавии футболбозон 4-4-2 муайян шудааст. баъд аз чанд лаҳза муфассал ҳайати дастаи Барқчиро барои шумо гуфта мегузарем ва гурӯҳи бозигарони ҳайати эҳтиётии ин тим ҳам тавре мебинед хело мукаммал аст. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати аввалияи дастаи Регар Тадаз. инҷо сармураббӣ Тоҳирҷон Муминов 11 нафарро бо тарҳи ҷойгиршавии 4-4-1-1 интихоб кардааст, яъне Нозим Бобоҷонов дар хатти ҳамла ба Самандар Қодиров кӯмак мерасонад. хуб, ҷои таъкид аст ки бо сабаби корти сурх гирифтан дар бозии охирини мавсими гузашта бар муқобили Равшан, Квадво Фримпонг ҳамлагари дастаи Регар Тадаз дар рақобати имрӯза иштирок намекунад. ва тавре мо шумо мебинем Алифбек Беромов ки дар нимаи дуюми мавсими гузашта ҳидояти дастаи Барқчиро бар дӯш гирифт, ҳамроҳи ин тим дар мавсими кунунӣ ки аксари бозигаронаш узви дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 ва то 23 солаи кишвар ҳастанд, мехоҳанд натиҷаҳои арзандаи ба қайд гиранд. Регар Тадаз бошад дар мавсими ҷорӣ ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ Тоҷикистонро намояндагӣ мекунад, ҳаракат мекунад то дар мусобиқоти дохилӣ низ дар сатҳи хуб ҳунарнамоӣ кунад ва аз мавсими нав сар карда ҳидояти дастаро Тоҳирҷон Муминов, яке аз мураббиёни пуртаҷриба, бардошт гирифтааст. нафаре ки дар мавсимҳои қаблӣ як қатор натиҷаву дастовардҳои шоёне дар Лигаи Олӣ ва ҳамчунин ҷоми Тоҷикистон, суперҷоми Тоҷикистон ба қайд гирифта буд. инак дӯстони гиромӣ, тамоми таваҷҷӯҳи мо ба сардовари рақобати имрӯза Рустам Нурматов аст ва мо садои ҳуштаки ӯро аз оғозёбии дидори имрӯза интизорем ва баъдан ҳайатҳои ҳар дастаро барои шумо ба пуррагӣ муаррифӣ хоҳем кард. хуб, ҳама чиз тайёр аст дӯстони арҷманд. бори охир ба соати худ назар меандозад довар. ҳамоҳанг кардани вақту соат лозим аст инҷо. бале, оғоз шуд бозӣ ва аз маркази майдон тавре мо шумо мебинем бозигарони дастаи Барқчӣ дар ҳолати мазкур тӯбро албатта кӯшиш карданд ба даст оранд ва акнун роҳандозии ҳамлаи аввалин аз сӯи онҳо мумкин буд оғоз шавад. хуб, ба ҳайатҳо назар меандозем ва шурӯъ мекунем муаррифиро аз дастаи мизбон Барқчии шаҳри Ҳисор бо ҳайати зерин вориди майдон шудааст. дарвозабон рақами 27 Куае Готсон, бозигароне ки дар хатти дифоъ ҳастанд, рақами 24 капитан Меҳрубон Ғаффорзода, рақами 5 Баракатулло Неъматуллозода, рақами 14 Мусо Қаҳоров, рақами 2 Саид Исроил Саидов, дар хатти ним муҳофиза рақами 26 Артур Патрик, рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов, рақами 6 Муҳаммад Камол, рақами 9 Меҳрон Мадаминов, ҳамлагарон рақами 63 Шерзод Раҷабов ва рақами 10 Азизбек Далиев. сармураббии даста Алифбек Беромов. тарҳи ҷойгиршавии 4-4-2. ҳайати дастаи Регар Тадаз иборат аз футболбозони зерин аст. дар хатти дарвоза рақами 33 Пани Мануэл бозӣ мекунад. футболбозони хатти дифоъ рақами 4 капитани даста Бахтиёр Қаландаров,
рақами 66 Асилбек Темиров, рақами 5 Осуман Касим, рақами 27 Далер Имомназаров. дар хати ним муҳофиза рақами 44 Ҷозеф Феумба, рақами 8 Саид Мухтор Азимов, рақами 13 Нозим Бобоҷонов, рақами 11 Фаридун Давлатов бозӣ мекунанд. ҳамчунин Шарафҷон Солеев ҳам ним муҳофизатгар аст, рақами 7 ва ягона ҳуҷумкунандаи марказӣ Самандар Қудиров, рақами 22. Сармураббии даста Тоҳирҷон Муминов. тари ҷойгиршавӣ тавре гуфтем 4-4-1-1 аст, вале мумкин мо дар маҷмӯъ 4-5-1-ро бубинем, чун Нозим Бобоҷонов ҳам аслан ним муҳофизатгар аст. Фаридун дар ин ҳолат имкон пайдо кард то аз канор ҳуҷумро давом диҳад, аммо ба пуррагӣ ин кор ба ӯ муяссар нашуд. футболбозони дастаи Регартадаст пешрӯи ҳамлаи навбатии ҳарифро мегиранд ва Пани Мануэл тӯбро ба маркази майдон равон мекунад. вобаста ба мавқеъгирии бозигарони ҳар даста дар хатҳо, дар канорҳо фикр дорам каме маълумот пешниҳод кунем ба мақсад мувофиқ хоҳад буд. дӯстони гиромӣ, зеро тавре дида мешавад, аз эҳтимол дур нест ки Муҳаммад Камол ки дар мавсимҳои қаблӣ ба ҳайси дифоъгари марказӣ бештар бозӣ мекард, дар рафти дидори имрӯза дар ҳайати дастаи Барқчӣ дар маркази майдон бозӣ хоҳад кард. ва ҳамин таврам ҳаст, мо ӯро бо рақами 6 бештар дар маркази майдон боло дида истодаем. қоидаи бозӣ вайрон шуд. як бори дигар биёед бубинем. Меҳрубон Ғаффорзода дар мубориза бо Самандар Қудиров қоидаи бозиро вайрон кард. пас ба канори рост Фаридун Давлатов ирсоли тӯбро анҷом медиҳад. бисёр партофти хатарнок буд, аммо дар ҳамин лаҳзаҳо медонед аслан партофт рост ба самти Шарафҷон Солеев равона шуда буд, ба ин маъно ки ӯ метавонист дар канори дури ҷаримагоҳ истода тӯбро қабул кунад ва баъдан хавфу хатар ба миён ояд, аммо ин тавр нашуд. партофти навбатии тӯб ба канори чап Азизбек Далиев аз ин ҷо ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ва тавре мебинед тӯб аз ҳамаи бозигарон гузашта истодааст аз майдон берун мебарад. аут ба фоидаи дастаи Регартадаст. хуб, дар бораи мавқеъгирии бозигарони дигари дастаи Барқчӣ бояд инро бигӯем ки капитани даста Меҳрубон Ғаффорзода бо ҳамроҳии Баракатулло Неъматуллозода дар хатти дифоъ дар марказ ҳардуяшон бозӣ мекунанд. Мусо Қаҳоров ва Саид Исроил Саидов аз ду канор ба онҳо кӯмак мерасонанд. хуб, дар хатти ҳуҷум мумкин аст ки Меҳрон Надаминов ки аслан ба ҳайси ним муҳофизатгари канорӣ нишон дода шудааст, зиёдтар ба марказ гузашта ба Шерзод Раҷабов кӯмак расонад ва Азизбек Далиев дар канор бозӣ кунад, чун мо аз ибтидои рақобати имрӯза аз Азизбек Далиевро дар канори чап дар хати ним муҳофиза ҳоло дида истодаем. хуб, дигар футболбозон тавре гуфтем дар мавқеъи худ ҳастанд, аз ҷумла Ҷовидон Хушбахтов дар хати ним муҳофизаи марказ. ҷо имкон пайдо шуда истодааст барои зарбазанӣ ва аз масофаи дур зарба иҷро шуда бартараф гардид. хуб, акнун андаке роҷеъ ба мавқеъгирии бозигарони дастаи Регартадаст ҳам ҳарф мезанем. дар маркази хатти дифоъ Бахтиёр Қаландаров бо ҳамроҳи Осуман Касим бозӣ доранд. аз канори рост Асилбек Темиров, аз чап бошад Далер Имомназаров дар хатти дифоъ кӯмак карда истоданд. ин ҷо ҳоло вайрон шудани қоидаи бозӣ ба эътибор гирифта мешавад. Нозим Бобоҷонов зидди Раҷабов тавре мебинед қоидаи бозиро вайрон кардааст. андаке пои ҳарифро зер кард. Ҷозеф Феумба ки дар рафти мавсими гузашта
бисёр вақт дар хати дифои марказ буд, имрӯз дар хати ним муҳофизаи марказ дар нақши ним муҳофизатгари дифоӣ қарор мегирад. Аслан ин футболбоз дар оғози ҳунарнамояш дар Тоҷикистон вақте Шарафи дастаи Файзканро дифоъ мекард, дар маркази майдон бештар бозӣ мекард. Асилбек Темиров гузариши ӯ пас ба Фаридун Давлатов. Дар ин ҳолат ирсоли тӯбро мебинем. Боз ҳам ба канори дур инҷо ирсоли тӯб ба самти Шарафҷон Солеев ки дар канор озод аст равона шуда буд, вале Шараф имкон пайдо накард, зеро дифоъгари ҳариф тӯбро аз майдон берун намуд. ва тавра мебинед зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони дастаи Регар Тадаз инҷо таъин мешавад. Нозим Бобоҷонов бояд тӯбро ба бозӣ дарояд. дар ҷараёни мавсими гузашта хотиратон бошад, дастаи Регар Тадаз хеле зиёд аз вазъиятҳои стандартӣ истифода мебурд ва футболбозони қоматбаланд дар ҳайати ин даста кам нестанд. ирсоли навбатии тӯб, аммо ин натиҷа намедиҳад. хуб, дар хати ним муҳофиза ба Ҷозеф Феун ва Саид Мухтор Азимов, Нозим Бобоҷонов ва Шарафҷон Солеҳову Фаридун Давлатов кӯмак мекунанд. Фаридун Давлатов дар канори рост, Шарафҷон Солеҳов дар канори чап бозӣ доранд. дар маҷмӯъ 5 ним муҳофизатгар ва ягона ҳамлагар тавре гуфтаем Самандар Қодиров аст. аз пӯи бозигари Барқчӣ тӯб аз майдон берун шуд. хуб, офсайд ба қайд гирифта мешавад. бале, як бори дигар метавонед бубинед. барои Шарафҷон Солеҳов офсайд ба қайд гирифта шуд. дастаи Барқчӣ соли гузашта чемпионатро дар зинаи нуҳум ҷамъбаст кард. ибтидои мавсим андаке мушкил барои онҳо сипарӣ шуд, вале дар равзанаи гузариши тобистона вақте ҳайати даста мукаммалтар шуд, натиҷаҳо андаке беҳтар шуданд ва Барқчӣ тавре қайд кардем аз 22 бозии доир кардааш 20 имтиёз ҷамъ оварду дар зинаи нуҳум мавқеъ гирифт. Регар Тадаз бошад ду зина болотар, дар зинаи ҳафтум мусобиқаро ҷамъбаст кард бо 33 имтиёз, аммо дар ҷоми Тоҷикистон онҳо барои худ як натиҷаи тарихиро ба қайд гирифтанд. барандаи ҷоми Тоҷикистон шуданд дар соли 2024. футболбозони шаҳри Турсунзода баъд аз 12 сол онҳо ҷоми кишварро ба даст оварданд ки ин ҳафтумин ҷом дар таърихи онҳо ба ҳисоб меравад. Азизбек Далиев кӯшиш мекунад ки пеши роҳи Асилбек Темировро бигирад. дар ин ҳолат акнун бо ишораи дувар Далиев қафотар рафт. хуб, ҳолате ки қоидаи бозӣ вайрон шуд, як бори дигар метавонед бубинед. ҳамон ҳолатро зидди Фаридун Давлатов вайрон шудани қоидаи бозиро мо мушоҳида кардем. корти зард ба Саидов.
дифогари дастаи барқчӣ корти зард гирифт. Партофти тӯбро мебинем. Андаке ноқулай буд албатта ирсоли тӯб. бозиро давом додан лозим аст. Ҷозеф Феумба ба қафо пас медиҳад. Асилбек Темиров ирсоли тӯбро анҷом дода истодааст ва қариб буд ки ин тӯб гузарад. бубинед партофти диаганалиро бо пои чап хеле хуб иҷро кард легионери узбек. Солеҳов ирсоли тӯб аз сӯи ӯ. инҷо аз дифогарони барқчӣ тӯб намегузарад. боз як партофти дигар ба канори рост ин маротиб Асилбек Темиров бо тӯб. ирсоли ӯро мебинем. вазъияти хатарнок аст ва аввалин шонс барои бозигарони дастаи Регартадаз акнун дар дақиқаи 12-уми бозӣ ба миён омад. такроран метавонед бубинед. Асилбек Темиров ирсоли тӯбро анҷом дод ва дар ҳамон ҳолат Самандар Қодиров зарба зад. Самандар Қодиров чеҳраи нав дар ҳайати дастаи Регартадаз аст. аслан дар тими мазкур аз 7 легионере ки мавсими гузашта буданд 5 тааш боқӣ монданд. 2 нафари дигар нав илова шуданд. яке аз онҳо ма Самандар Қодиров аст ва ӯ дар мавсими гузашта дар ҳайати дастаи олимпики кишвари Узбекистон дар суперлигаи ин кишвар ҳунарнамоӣ мекард. инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи барқчиро мебинем. Далиев ба тӯб мерасад. Саидов боз пас ба қафотар. хуб тӯбро ба хати дифои худ баргардонидан футболбозони шаҳри Ҳисор. Меҳрубон Ғафорзода. Осман Касим каме хато мекунад ва тӯб ба дастрасиш ба ӯ ба футболбози дастаи барқчӣ гузашт. вале тавре мебинед худи Осман Касим барои баргардондани ҳуҷуми ҳариф талошҳои зиёде кард. инҷо вазъияти хатарнок аст бо иштироки бозигарони дастаи барқчӣ ва бубинед Меҳрон Мадаминов чӣ гуна шонс пайдо карда истодааст. як бори дигар ҳамин ҳолатро метавонед бубинед. Далер Имомназаров натавонист пеши роҳи бозигари ҳарифро бигирад. баъдан тӯб аз байни пойҳои Осман Касим гузашт ва Меҳрон Мадаминов аз масофаи наздик зарбаро хато зад. аз ҳисоби ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хатарнок ҳоло акнун баробарӣ аст. дӯстони гиромӣ, ҳар ду даста яктои имконияти хуб ба вуҷуд оварданд. خب اینجا тавре мебинед Бахтиёр Қаландаров сарвони дастаи Регартадаз ишора бар он дорад ки андаке дар ҳолати қаблӣ пои ӯро футболбози ҳариф зер кард. пояфзоли худро ба тартиб медарорад ӯ ва баъдан бозиро давом медиҳад. Муҳаммад Камол паси ӯ инҷо хато буд. дар маркази майдон хуб ҳаракат кард, вале дар иҷрои пас аз сӯи ӯ иштибоҳ дида шуд. Саид Мухтор Азимов пас ба канори рост. Фаридун Давлатов, Асилбек Темиров, гузариши бисёр хуби ӯ ва баъдан бубинед чӣ гуна партофти тӯбро ҳам анҷом медиҳад Асилбек. анам инҷо қариб буд ки Азизбек Далиев пеши роҳи ӯро бигирад, аммо ҷаише ки дошт натиҷа надод. партофти навбатии тӯб ба
канори чап инҷо акнун фурсат ҳаст. Самандар Қодиров меафтад. довар бошад, ишора дорад ки аз ҷои худ бояд бархезад, зеро зидди ин футболбоз қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. ва тавре гуфтем баъд аз пош хӯрдани дастаи олимпик дар кишвари ӯзбекистон чанде аз бозигароне ки дар ҳайати ин тим ҳунарномӣ мекарданд ба бошгоҳи гуногун гузаштанд. аз ҷумла ба лигаи олии кишвари мо ду футболбоз аз ин тим омаданд, яке ба ҳайати дастаи Истиқлол пайваст ва дигаре ба ҳайати дастаи Регартад аст. Саид Мухтор хеле хуб дар ин ҳолат тӯбро қабул мекунад. Акнун боз партофт ба канори рост. Ҷозеф Феумба маҷбур аст ба қафо пас яд, зеро дар пеш вариантҳои муносиб набуд. Нозим Бобоҷонов пас ба канори рост. Ҷозеф Феумба пешироҳи ӯро дифоъгари канори дастаи барқчӣ гирифт. Саид Исроил Саидов дар канори чап бозӣ карда истодааст. Фаридун Давлатов ӯ ҳам гузашта натавонист аз Саидов ва хело муқобилияти арзанда нишон медиҳад ба бозигарони ҳариф. Саид Исроил Саидов, Далиев бо тӯб ва имконияти навбатӣ барои бозигарони барқчӣ аз даст меравад. хуб, дар оғози рақобати имрӯза муқобилияти арзандаи дастаи барқчӣ зидди Регартад аст ба назар мерасад ва тақрибан то ҳамин лаҳза баробарӣ дида мешавад, албатта аз бисёр ҷиҳат, вале бозӣ дар пеш аст. ва довар чӣ ишора мекунад? Инҷо маълум мешавад ки дар ҳолати пештар аз ин, агар хато накунам, офсайд буд. канорҳоро иваз карданд. ду футболбози дастаи Регартад аст. Шарафҷон ба канори рост омад ва Фаридун Давлатов ба канори чап рафт. Саид Мухтор Азимов ирсоли тӯб ба канори рост. Шарафҷон Солеев аз ин канор акнун ҳуҷумро мехоҳад давом диҳад, аммо боз ҳам пешироҳи ӯро Саид Исроил Саидов гирифта истодааст. аз як тараф агар бигирем барои ин дифоъгари ҷавони дастаи барқчӣ мушкил аст. аз сӯи дигар ӯ то ҳамин лаҳза бисёр хуб муқобилият нишон дода истодааст ба футболбозони дастаи шаҳри Турсунзода. паси хато аз сӯи Мухтор дар ин ҳолат. Саид Мухтор андаке шояд саросима шуд. ду ҳамдастааш буданд дар ин канор, аммо онҳо ҳам ба умеди якдигар шуданд дар ҳолати қаблӣ. ва дар як ҳолати оддитарин тавре мебинед тӯб аз бозигари дастаи барқчӣ аз майдон берун мешавад. идомаи ҳуҷумро мебинем. қоидаи бозӣ вайрон шуд дар ин лаҳза, дӯстони гиромӣ, ва ҳоло довар корти зард нишон медиҳад. як бори дигар биёед бубинем. Аслан дар ду ҳолат қоидаи бозӣ вайрон шуд. ҳолати якумам буд, лек бо сабаби он ки ҳуҷум давом дошт, довар ишорае накард. Меҳрубон Ғаффорзода корти зард мегирад. қоида вайронкунӣ берун аз ҷаримагоҳ буд, дӯстони гиромӣ. ва бубинед акнун аз канори рост ба чап гузаштани Фаридун Давлатов боиси барон шуда истодааст ки ӯ боз ҳам аз ин канор хавфу хатарро зиёдтар ба роҳ монад.
خب devori difoi گذاشته شد دوستان گرامی. آنجا سه تن از فوتبالبازان دسته برقچی قرار دارند. در نزد تو باشد دو فوتبالبازی رگرتده است، شرفجان صالح و نازیم باباجانов. خب حالت قبلی رو با فکرم از حجره ویدیو داوران بررسی کرده ایستادند دوستان گرامی. یعنی احتمال نشان دادن کارت سرخ رو با فکرم اینجا بررسی میکنم. خب صحبتی سرداور رقابتی امروز رستم نورمتов با روی ویدیو داوران با راهبری نصرالله کبیرов و اینک رمزان در فضا راستگونجا رو تصویر میکند داور و میرود به نزد مانیتوری وار تا اینکه این حالت رو ببیند. طور گفتم احتمالی نشان دادن کارت سرخ اینجا بررسی میشد، چون که بیرون از جریمهگاه ویران شدن قاعده بازی دیده شد. حرکتی فوتبالبازی دسته رگرتده از سوی جریمهگاه که میتوانست 1 به 1 برآید و فکرم این چیز رو به اعتبار گرفته ایستادند داوران. و ببینید یگان دفاعگر دیگر نیست و در ادامه پیش راهی فریدون دولتов رو بگیرد. این یکی از عامل‌های است که حالا گروه ویدیو داوران به آن توجه کردند. اگر یگان دفاعگر دیگر بعد از مهربان میشد احتمال وجود داشت که او پیش راهی نیم محافظتگری کناری دسته رگرتده رو بگیرد. در این گونه موردها 4 عامل البته به اعتبار گرفته میشد دوستان گرامی. سرعت فوتبال باز، تا کجا به توپ نزدیک بودن او، مسافت و دروازه و احتمالی آن که یگان نفر دیگر بعد از قاعده ویران کنی میتواند به همدستش کمک کند و پیش راه هجوم رو بگیرد. انا همین 4 عامل، مخصوصا عامل چهارم که اینجا نیست، میتواند باعث بران گردد تا با فوتبال بازی دسته برقچی کارت رنگی دیگر داشته رو داور نشان دهد. اما باز هم خودی داوران، خودی گروه ویدیو داوران در حالت مذکور موشکافانه دیده میبرند وضعیت رو. تنها پیشنهادی گویم خودی حالت رفتی همین هجوم از سوی ویدیو داوران به داوری مرکزی صورت میگیرد و قرار نهایی را رستم نورمتов قبول میکنند. خب دوستان گرامی برمیگردد به میدان داور و اینک کارت زرد به فکرم بکار می شود. من از خود دعوت کرده ایستاده است فوتبال بازی حریف، فوتبال بازی دسته برقچی رو البته داور و کارت سرخ. مهربان غفارزاده سربان دسته برقچی هم دسته خود رو در حالت کمی مشکل قرار داد. مجبور است میدان رو ترک کند. دستبندی کاپیتانی رو به برکت الله نعمت‌الله زاده میسپارد و اکنون دسته برقچی 1 نفر کم بازی میکند.
خب دوستان گرامی داور اجازت داد از وضعیت استانداردی اکنون ببینیم چگونه استفاده صورت میگیرد. وضعیت خطرناک است. چی ضربه قوی بود از سوی بختیار قلندرов در این حالت، اما بازیگرانی باغچی توانستند این حالت رو برطرف کنند. یک بار دیگر میبینیم نه اونقدر پرتافتی بلندی توپ به سمت سمندر قدیرов صورت گرفت. این فوتبالباز نتوانست ضربه زند. توپ به نزد سربان دسته رگارتاداز آمد و قلندرов бошад зарбаи қавие зад ки дифоъгари ҳарифонро бартараф кард. аз зарбаи кунҷи ирсоли навбатии тӯбро мебинем. боз ҳам футболбозони барқчӣ аз ӯдаи бартараф кардани ин ҳолат мебароянд. аз масофаи дур як зарбаи дигар Саид Мухтор Азимов ин дафъа кӯшиш кард, вале ӯ ҳам комёб нашуд. барқчӣ дар аксулҳуҷум метавонад шонси худро пайдо кунад, вале ин пас бениҳоят нодуруст буд. шонси хуберо футболбозони дастаи барқчӣ дар ҳамин лаҳзаҳо дар аксулҳуҷум метавонистанд пайдо кунанд. ирсоли навбатии тӯб ба канори рост намегузарад. инҷо тӯб то ба Шарафҷон Солеҳов наомад. фишорҳо зиёд шуда истодаанд то рафт аз сӯи футболбозони дастаи регартадас ва тавре мебинед боз як зарбаи ҷаримавии дигар ба фоидаи онҳо таъин шуд. ана дар ин ҳолат тавре мебинед Артур Патрик қоидаи бозиро вайрон кард. онҳое ки мехоҳанд зарба зананд зиёданд дар ҳайати регартадас, аммо бо ишораи капитан бозигароне ки дар ин ҳолат зарбаро иҷро намекунанд мераванд ба мавқеҳои дигар. дар назди ту бошад Нозим Бобоҷонов қарор мегирад. футболбозе ки дигар бора ба сафи регартадас баргашт. девори дифоӣ гузошта шуд, аммо аз ин канор иҷрои зарбаи ростии дарвоза имконпазир аст. ту ба девори дифоӣ расида бармегардад. Осман Касим инҷо бозигари дастаи барқчӣ дар замин хобидааст. ҳуҷум бошад бо иштироки футболбозони дастаи регартадас идома намеёбад ва Саидов боз ҳам тавре мебинед хело хуб ин ҳолатро бартараф карда истодааст. зарбаи қавие буд аз сӯи Нозим Бобоҷонов, аммо ту ба девори дифоӣ расида баргашт. хуб ҳолати иҷрои зарбаро такроран метавонед бубинед. бале зарбаи қавӣ ва тавре мебинед каме мувозинатро аз даст дода ба замин афтид ҳангоми баргардондани зарбаи қаблӣ. зери роҳбарии Тоҳирҷон Муминов дастаи регартадас дар мавсими имсолаи рақобатҳои ҷоми Федератсияи футболи кишварамон дар минтақаи Душанбе соҳиби рохат ба марҳилаи ниҳоӣ шуд. онҳо дар як гурӯҳ бо клуби марказии варзиши артеш ки дар марҳилаи интихобӣ бозӣ мекарданд натиҷаҳои хуб ва баробар бо артиш нишон доданд. танҳо аз ҳисоби таносуби голҳо аз артиши он қафо монданд. баъдан дастаи мазкур барои гузарондани ҷамъовати таълиму тамрини озими шаҳри Тошканди Ӯзбекистон шуд. рӯзи 8 феврал ва 20 рӯз онҷо машқу тамрин карданд. 5 бозии санҷишӣ ҳам гузаронданд ва дар марҳилаи ниҳоии мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи кишвар дастаи ҷавонони ин тим нардам мекарданд ки онҷо натиҷаи хубе аз сӯи ҷавонон ба қайд гирифта нашуд. Асилбек Темиров аз аутубро ба бозӣ медарад. Самандар Қодиров
мебинед ки дар ин ҳолат ба Фаридун Давлатов меосад намешавад зарба занад. Партофти хубе буд. Фаридун ҳоло дар замин хобидааст, аммо ҳуҷуми футболбозони дастаи Регартадаз аз нав акнун ба роҳ монда мешавад. Фаридун ҳам аз ҷои худ бархест. дар ҳамон ҳолат аслан ба фикрам ҳангоми бархурд ба замин осеб гирифт каме Фаридун Давлатов. бубинед дар ин ҳолат як пасе ки ним муҳофизатгар ба ҳамдастааш равон мекунад ӯ ӯро дар ҳолати душвор қарор медиҳад, ба чӣ оварда мерасонад. паси на он қадар бо суръат ва заруриро феъун ба дод, аллакай хатои худро дарк карда дастҳояшро боло бардошт. Бахтиёр Қаландаров бошад ба хотири зудтар зада дур кардани тӯб хело қавӣ зарба мезанад. ба тавре мо мебинем баъд аз ин бархурд ҳам худи ӯ ва ҳам Шерзод Раҷабов ҳамлагари дастаи барқчӣ андаке осеб мегиранд. ду мураббие ки имрӯз ба дастаҳои барқчӣ ва Регартадаз роҳбарӣ карда истоданд, айни замон дӯстони гиромӣ аз ҷумлаи мураббиёни бисёр хуби футболи кишвар ҳастанд. аз сӯи дигар онҳо баҳри ба даст овардани муҷаввизи про ё ин ки литсензияи про дар машғулиятҳои омӯзишӣ иштирок доранд. интизор меравад ки дар охири баҳори имсол давраи охирини омӯзиши онҳо сипарӣ шавад ва баъдан ҳангоми гузаштан аз имтиҳон онҳо соҳиби литсензияи про ё муҷаввизи про мешаванд. аз мавсими оянда тавре медонед лигаи футболи кишвар аллакай хабардор карда буд ки танҳо мураббиёне ки дорои муҷаввизи про ҳастанд дар лигаи олӣ фаъолият хоҳанд кард. ҳар ду бозигар ба майдон баргаштанд ва рақобат идома меёбад. Осман Касим имрӯз дар хатти дифои марказ бозӣ дорад, дар ҳоле ки мо дар қисми зиёде аз бозиҳои марҳилаи дуюми чемпионат ӯро дар канори чапи хатти дифои Регартадаз дида будем. Бо вуҷуди он ки қадду қомати баланд дорад, лек аз лиҳози пайвастшавиҳо ба ҳуҷум хело фоидарасон буд дар бозиҳои Регартадаз дар мавсими гузашта. Аммо чун имрӯз Далер Имомназаров акнун дар ҳайати Регартадаз аст ва ба сафи ин тим пайваст, ӯ имкон пайдо мекунад барои бозӣ кардан дар канори чап ва Осман Касим бошад ба хатти дифои марказ гузаронида шуд. дар ин лаҳза қоидавайронкунии навбатиро мо дидем. довар интизор шуд то ба охир ки тӯб оё дар ихтиёри бозигарони дастаи барқчӣ боқӣ мемонад ё на. ва тавре дидед Нозим Бобоҷонов қоидаи бозиро бар муқобили Азизбек Далиев вайрон кард. партофти Муҳаммад Камол натиҷа надод. бори дуюм ӯ талош мекунад ва дар ҳолате ки Азизбек Далиев зери фишори ҳариф қарор гирифт, ҳангоми ба қафо пас додан иштибоҳ кард. на он қадар партофти хуб аз сӯи Бахтиёр Қаландаров. ва инҷо акнун аз пои бозигари барқчӣ тӯб берун баромада истодааст. оғози рақобати имрӯза ҷолибтар буд назар ба дақиқаҳое ки дар миёнаи қисми якум бо шумо дида истодаем.
Шарафҷон Солеев пас ба қафо. инҷо каме Саид Мухтор Азимов дучори нофаҳмӣ шуд. партофти навбатии Саид Мухтор хело хуб. ҳуҷумро давом додан мумкин аст ё на? На, шонс аз даст меравад ва ҳамзамон довари канорӣ аз вуҷуд доштани офсайд ҳам мову шуморо хабардор мекунад. дӯстони азизу арҷманд, дар ҳамин лаҳзаҳо мову шумо имкон дорем ҳуҷуми охиринро такроран як бори дигар бубинем ва вуҷуд доштани офсайд маҳз дар ҳамин канор ба эътибор гирифта шуд. инак дӯстони гиромӣ аз сӯи довар иҷозат дода шуд барои ба бозӣ даровардани тӯб. ва боз ҳам мубориза дар маркази майдон ҳоло зиёдтар сурат гирифта истодааст. зуд аз ихтиёри як даста ба ихтиёри дастаи дигар мегузарад тӯб. Самандар Қодиров пас ба канори рост. Шарафҷон Солеев инҷо аввалин шуда ба тӯб мерасад. дуртар парто идомаи гузариши ӯро мебинем. хело хуб, бори аввал дар ҷараёни бозии имрӯза ба футболбозони дигар тадаст муяссар мешавад ки аз ин канор аз дифогари дастаи барқчӣ бигзаранд. тавре гуфтем Саид Исроил Саидов хело хуб ҳунарнамоӣ дорад дар ҳамин канор дар ҳайати дастаи барқчӣ. ба такрори ҳамон ҳолат пешниҳоди мо мешавад. аввал Шарафҷон Солеев тӯбро нигоҳ дошт, баъдан бо суръатафзоии худ тӯбро ба пеш партофта аз ин дифогар фирор кард. аз лаҳзае ки футболбозони дастаи Регартадас як нафар зиёд монданд дар майдон, ҳуҷумҳои хатарноки ҷиддие бо иштироки онҳо ба назар нарасид. Фаридун метавонад инҷо паси хубе диҳад. Бале, ба ӯ ин кор муяссар мешавад. Шарафҷон Солеев имконияти зарбазанӣ ва зарбаи ӯро бартараф мекунад. боз ҳам Саид Исроили Саидов буд ки пеши роҳи ин зарбаро гирифт. аммо чӣ паси зебову олие дод аз миёни дифогарони ҳариф Фаридун Давлатов. бубинед, худи ӯ дар лаҳзаи пештар аз ин ҳангоми мубориза барои тӯб комёб шуд ва баъдан интизори шояд паси ҷавобӣ ҳам буд Фаридун дар ҳамин лаҳза. аммо Шарафҷон худ тасмим гирифт ки зарбаро иҷро кунад. ирсоли тӯб аз сӯи Солеҳов дар ин ҳолат.
ва боз ҳам тӯб аз канори дигар аз майдон берун мешавад. Зарбаи кунҷи дигар ба фоидаи Регартад аст. ирсоли тӯбро мебинем. фурсати зарбазанӣ дода нашуд ба Саид Мухтор Азимов ва дар ин ҳолат тавре мову шумо мебинем қоидаи бозиро вайрон мекунад Бахтиёр Қаландаров. ҳоло ба назди худ даъват карда истодааст довар ӯро ва корти зард нишон медиҳад. корти зард барои монеа эҷод кардан ба ҳуҷуми ояндадори ҳариф. Саид Мухтор дар ин ҳолат натавонист зарбаро иҷро кунад ва бубинед Бахтиёр Қаландаров бо дасташ аз китфи ҳариф боз дошт ва ба ӯ имкон надод. шояд чандон зиёд ба ҳамин тартиб бархурд кардан ҳам лозим набуд, зеро ҳамдастҳои дигараш дар қафотар метавонистанд кӯмак кунанд. муҳаммад Камол хело хуб ҳаракат карда истодааст. хуб боз ҳам футболбозон бо ҳам бархӯрданд. рақобат бошад давом меёбад. агар тӯб ҳам мегузашт аз эҳтимол дур набуд ки офсайд ба қайд гирифта шавад дар лаҳзаи қаблӣ, аммо далер Имом Назаров иҷозат надод. Саид Мухтор Азимов тӯбро нигоҳ медорад дар марказ. Ҷозеф Феумба ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ки аввалин шуда ба тӯб мерасад. Дарвозабон фурсати бисёр хуб аст, зарба сӯи дарвоза ва дар ин ҳолат Коае Готсон ба қафо баргашту тавонист дарвозаашро аз ин зарба эмин нигоҳ дорад. аз ин зарбае ки албатта эҳтимол буд барои рост сӯи дарвоза рафтану ба гол табдил ёфта нашад. оҳиста оҳиста фишор аз сӯи бозигарони дастаи Регартад аз боз ҳам зиёдтар мешавад. албатта дар ин байн онҳо шояд боз имкониятҳои навбатиро пайдо кунанд. ба тавре мо мебинем дар оғози рақобати имрӯза аз байни футболбозони дастаи Регартад аз нимоҳофизатгари канории онҳо Фаридун Давлатов хело хуб ҳунарнамоӣ дорад ва дар роҳандозии ҳамлаҳо саҳми бевоситаи ӯро хело зиёд мебинем. тавре гуфтем ҳуҷумкунандае ки мавсими гузашта хело бозиҳои хубу арзанда нишон медод дар ҳайати Регартад аст. Квадро Фримпонг дар бозии имрӯза иштирок намекунад бо сабаби корти сурхе ки дар бозии даври охирини дар бозии охирини Регартад аст ки бозии мавқуф гузошта шуда буд бар муқобили Равшани Кулоб корти сурх гирифта буд. аз ин сабаб дар рақобати имрӯза ӯ ҳузур надорад. дар ҳайати дастаи Барқчӣ бошад бо насаби Фримпонг футболбозе ҳаст, нафаре ки дар миёнаи мавсими гузашта ба ин тим омада буд. Боатенг Фримпонг дар курсии бозигарони эҳтиётии дастаи мазкур қарор дорад. аз 7 легионере ки ин мавсим номнавис кардааст дастаи Барқчӣ, сетои онҳо дар майдон ҳастанд. Коае Готсон дарвозабон, ним муҳофизатгар Патрик Артур ва ҳамчунин боз як ним муҳофизатгари дигар Муҳаммад Камол. Онана Этьен, Асанте Фредрик, Рамин Дуби ва Боатенг Фримпонг 4 легионери дигари дастаи Барқчӣ ҳастанд ки дар курсии бозигарони эҳтиётии ин тим номнавис шуданд. паси Қаландаров ба канори рост, Шарафҷон Солеҳов бо тӯб ба ҳуҷум пайваст мешавад. Асилбек Темиров ирсоли бисёр хуби ӯ, аммо на боз ҳам дифоъгарони Барқчӣ пешроҳи ин ҳолатро гирифтанд. 7 дақиқа вақт ҷуброн шуд ба нимаи якум. дӯстони гиромӣ,
хеле вақти зиёд талаф ёфта буд дар нимаи якум ва ҳамаи онро гурӯҳи доварон ба эътибор гирифта ҷуброн карданд. бархурдҳо хеле зиёданд байни футболбозон. як бор дигар биёед бубинем. хуб медонед ҳар ду барои тӯб талош карданд ва чунин ба назар расид ки Фаридун Давлатов каме қоидаи бозиро вайрон кардааст дар баробари бозигари ҳариф Мусо Қаҳоров. намои умумии шаҳри зебои Душанберо дӯстони гиромӣ ин лаҳзаҳо метавонед бубинед. дар ҷараёни бозиҳои даври якум давраи мо болотар қайд кардем аллакай 5 бозии дигаре ки буданд хотима ёфтанд ва ин бозии охирини даври якум аст. Мусо Қаҳоров аз ҷои худ бармехезад. хуб ҳоло дӯстони гиромӣ тавре мо мебинем сардовари бозии имрӯза Рустам Нурматов ба назди минтақаи техникии дастаи барқчӣ меояд ва корти зард нишон медиҳад. аммо ба ки ҳоло номуайян номаълум барои мо боқӣ монда истодааст. аз эҳтимол дур нест ки ба мураббии калони даста Салоҳиддин Ғафуров барои эътироз баён кардан ба қарори довар. партофти диагонали ту ба канори рост аз сӯи Нозим Бобоҷонов аммо на он қадар дақиқ буд ва маълум буд ки Шарафҷон Солеҳов ҳам наметавонад тӯбро соҳиб шавад. аз назди дарвоза боз ҳам тӯб ба бозӣ дароварда шуд. Шарафҷон Солеҳов Ҷозеф Феумба ва инҷо ба футболбозони дастаи барқчӣ муяссар шуда истодааст ки пайваста пешрӯи ин ҳамлаҳоро бигиранд. Фаридун Давлатов дар канор ба қафо маҷбур аст пас диҳад. У низ ҳоло вариантҳои муносиб дар хатти ҳамла дида намешаванд. Саид Исроили Саидов тавре мебинед ба дарвозабони худ кӯмак кард ва бо ҳамин ба бозигарони Регартадас имконияте дода нашуд. хуб довар ишора мекунад ки чизе нест. хеле муборизаи ҷиддӣ дар чанд ҳолат ба назар расид бо иштироки футболбозони ҳар ду даста, аммо довар иҷоза дода истодааст ба чунин рақобатҳо. тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи Регар боқӣ мемонад.
вале натавонистанд ҳуҷуми барқусои худро ба роҳ монанд. ирсоли навбатии тӯб ба канори чап. Фаридун Давлатов гузариши ӯ, ирсоли тӯбро мебинем ва шонси навбатӣ, аммо дар ин лаҳза акнун тавре мо шумо дида истодаем ба Самандар Қодиров имкон даст надод ки зарбаро иҷро кунад. пайвастшавии навбатии Фаридун Давлатовро ба хатти ҳуҷум метавонед бубинед. хуб, зарба бо сар иҷро нашуд, балки тӯб бевосита ба китфи Самандар Қодиров расид. дақиқаи ҳафтум илова шуда ба қисми якум ҳоло дӯстони гиромӣ давом дорад. Offside. ва эътирози сармураббии дастаи Регартадазро ҳам мо шумо мебинем. Тоҳирҷон Муъминов ишора дорад ки офсайд набуд, аммо довари канорӣ ҳолатро албатта беҳтару дурусттар тавре мо шумо дидем баҳо додааст. бо ҳамин 7 дақиқа вақти илова шуда ба қисми якум хотима ёфт. дӯстони гиромӣ, нимаи якум бидуни гол ҷамъбаст мешавад дар рақобат байни дастаҳои Барқчӣ ва Регартадас. ҳоло танаффус.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم به ورزشگاه مرکزی جمهوری شهری دوشنبه و اینجا طور ما و شما چند روز پیشتر از این دیده ایستاده بودیم. دیداری آخرین دور یکم در لیگ عالی در موسم 2025 جریان دارد. بعد از خاتمه قسم یکم در دربی وادی حصار بین دسته‌های برقچی شهری حصار و رگرتدازی ترسونزاده حساب شده نشده است. 0-0 دسته‌ها به تنفس برآمدند و اینک نیمه دوم شروع می‌شود و در حال در آغاز قسم دوم ما یک تغییرات رو دیدیم. از کرسی بازیگران احتیاطی جهانگیر ارگاشف با رقم 62 حمله‌گر وارد میدان شد و او به جای نیم محافظتگر سعید مختار عظیمов که رقم 8 بازی می‌کند رقابت رو دوام می‌دهد. با در نظر داشتین بیاید هیئت‌های هر دسته را یک بار دیگر با پورگی گفته گذارم و این مراتب از هیئت دسته مهمان شروع میکنیم. در خط دروازه رگرتداز قرار گرفت پانی مانوئل، رقم 33 بازیگران خط دفاع در سمت راست اسیلبک تیمیرов رقم 66، در مرکز بختیار قلندرов رقم 4 و رقم 5 عثمان کاسیم، در کنار چپ باشد دلیر امام نظرов رقم 27. نیم محافظتگران جوزف فئونبا رقم 44. اینجا هجوم فوتبالبازی دسته رگرتداز دوام می‌یابد و فریدون давлатов توپ را از دست داد، اما هجوم باز هم گسترش یافتنش ممکن است. دلیر امام نظرов به هجوم پیوست می‌شود. خیلی ارسالی بلند از سوی او. خب در خط نیم محافظه همچنین در پهلوی جوزف فئونبا نوزیم باباجانов بازی دارد. از دو کنار فریدون давлатов و شرفجان صالحов هستند. در خط حمله سمندر قدیرов با همراهی جهانگیر ارگاشف اکنون بازی میکنند. یعنی طرح جایگیری 4-4-2 است، اما در قسم یکم بیشتر 4-5-1 بود، چون که نوزیم باباجانов گاه به خط حمله میبایست کمک رساند، ولی زیادتر ما رو در مرکزی میدان دیدیم. سرمربی دسته طاهرجان مومینов. هیئت دسته برقچی در هیئت این دسته تغییرات نیست، اما یک نفر فوتبالبازی دسته در میانه قسم یکم از میدان خارج شد. این مهربان غفارزاده بود که کارت سرخ گرفت. کوای گودسون در خط دروازه است. در خط دفاع برکتالله نعمتالله زاده، موسی قهارов، سعید اسرائیل سعیدов و اکنون محمد کمال بازی دارند. به جای فوتبالبازی که کارت سرخ گرفت محمد کمال از خط نیم محافظه به خط دفاعی مرکز گذشت. پاتریک ارتور، جاویدان خوشبختov، مهران مدامینov و ازبک دلیف در خط نیم محافظه و تنها یک هجوم کننده دارد این دسته اکنون، این شیرزاد رجبov است. سرمربی دسته الیفبک بیرومov. با در نظر داشته که یک نفر نیست، طرح جایگیری شوی 4-4-1 است در دسته برقچی. شرفجان صالحov پس به مرکز نوزیم باباجانov. هجوم اکنون باید توسط کنار راست ادامه یابد. اینجا باز هم پس به نوزیم. فریدون давлатов با قفا او مجبور میشود توپ را روان کند. جوزف فئونبا و اشاره کرده ایستاده است که در کنار کسی آزاد نیست. به هر حال به شرفجان صالحov او پاس داد، اما هجوم برطرف شد. و اینجا طور میبینید هم دو دفاعگری دسته رگرتداز با دقت بودند و هم دروازه‌بان. خب گروه داوران دوستان گرامی در بازی امروزه تحت راهبری رستم نورمتov از شهر دوشنبه کار کرده ایستادند. با او در کنارها حمزه شاه مردانov و شریفبek نوریدینov کمک میرسانند. داور چهارم قربان مراد شریفov است. همچنین گروه ویدیو داوران هم هستند. اینجا گزارش نوبتی فریدون давлатов رو میبینیم. ارسالی توپ، اما دروازه‌بان کوای گودسون توانست توپ رو به دست گیرد. خب نصرالله کبیرов، وفا قراев و امیرجان خورکشov در حجره ویدیو داوران هستند. ناظر داوران روشن اشمتov و کمیسر بازی باشد هوربیبی وردانیان می باشند.
Шарафҷон Солеҳов то ба охир инҷо мубориза сурат мегирад аз сӯи Самандар Қодиров, аммо довар қоида вайронкуниеро мушоҳида накарда истодааст. хатои бисёр дағал аз сӯи Осман Касим, аммо бубинед ки ин иштибоҳи ӯро Бахтиёр Қаландаров бартараф мекунад ва баъдан партофти тӯб ба ҷаримагоҳ сурат гирифт ки Асилбек Темиров тавонист ҳолати мазкурро бартараф намояд. вазъияти стандартӣ бо иштироки бозигарони дастаи Барқчӣ. зуд ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ сурат намегирад. Акнун шояд бубинем. На, ҳоло ҳам партофт ба ҷаримагоҳ дида нашуд ва пешрои ҳамлаи дастаи Барқчиро футболбозони шаҳри Турсунзода гирифтанд. онҳое ки натавонистанд нимаи якуми рақобати дастаҳоро тамошо кунанд, мухтасар гуфта мегузарам, дар оғози рақобат футболбозони Регартадас имконият доштанд. Самандар Қодиров зарбаро хато зад. баъдан фурсати беҳтарин барои Барқчӣ буд. Меҳрон Мадаминов дар ҳамон лаҳза шонсро аз даст дод. бархурди бисёр ҷиддӣ байни бозигарон дар ин ҳолат ва футболбози Регартадас тавре мебинед осеби ҷиддӣ гирифтааст. Асилбек Темиров, Шерзод Раҷабов корти зард мегирад. хело баланд бардошта буд пои худро. Шерзод Раҷабов дар ҳолати қаблӣ. ва метавонед саҳнаи такрории ҳамин ҳолатро бубинед. ва довар тавре дӯстони гиромӣ инҷо ишора мешавад, ба назди вар меравад. бори дуюм дар ҳафти бозии имрӯза. дар қисми якуми рақобат ҳолате буд ки Рустам Нурматов корти сурх нишон дод ба футболбози дастаи Барқчӣ, ба капитани ин даста Меҳрубон Ғаффорзода. ва ҳоло як бори дигар бо ишораи гурӯҳи видеодоварон ӯ ба назди монитори вар омада истодааст то ин ки ҳолати мазкурро бубинад. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳолат дӯстони гиромӣ. хуб, дида баромада истоданд ҳолатро. хуб, пои худро чӣ гуна бардоштааст Шерзод Раҷабов ва чӣ гуна бархурд дошт ба футболбози ҳариф. ба рӯи ӯ зарба зад Шерзод Раҷабов дар ин ҳолат. аллакай корти зард нишон дода шудааст. ҳоло хоҳем дид ки оё корти зард ба корти сурх табдил меёбад ё на. хуб, дӯстони гиромӣ, довар бармегардад Рустам Нурматов ва ба фикрам корти сурхи дуюм нишон дода мешавад. корти зард бекор ва корти сурх. корти сурх ба Шерзод Раҷабов. ҳолати дастаи Барқчӣ боз ҳам мушкилтар шуд дӯстони гиромӣ, зеро онҳо аз миёнаи нимаи якум як нафар кам буданд. инҷо бошад акнун тавре мо мебинем боз як нафари дигар аз майдон хориҷ мегардад.
ба фикрам доварон ин чизро ба эътибор гирифтанд ки ҳолатро дида истода шерзод раҷабов дахтараш ба ин тартиб ҷаҳид. хуб ба Асилбек Темиров кӯмаки тиббӣ расонидан. Ин футболбоз ба майдон баргашт. акнун Регар Тадас 2 нафар зиёд аст дар майдон. дар қисми якум аз бартарие ки доштан аз ҳисоби шумораи футболбозон истифода карда натавонистанд. ҷаҳонгир Эргашев ба қафо пас медиҳад. Далер Имомназаров ирсоли тӯб ва имкониятро Самандар Қодиров истифода намекунад. хуб болотар гуфтем ки дар бораи нимаи якум каме гуфта мегузарем. баъд аз он ҳуҷумҳое ки дар оғози рақобат буду баробари аз ҳисоби вазъиятҳои хатарнок дида шуд. ҳамон ҳолате ки корти сурх ба футболбози дастаи Барқчӣ нишон дода шуд боис бар он гардид ки каме ҳуҷумҳои дастаи Регар Тадас зиёдтар шавад, махсусан дар охири қисми якум. ва 2 фурсати дигари хуб ба миён омад. яке барои Шарафҷон Солеҳов ки ӯ зарбаро хато зад ва дигаре барои босам Самандар Қодиров. ва ин футболбоз ҳам аз имконияти худ истифода накард. Коя Готсон чандон хуб тӯбро ба бозӣ намедарорад. Фаридун Давлатов гузариши ӯ ва саросема мешавад дар ин ҳолат. тӯб боз ба ихтиёри футболбозони дастаи Регар Тадас баргашт ва дар ин лаҳза низ тавре мебинед Далер Имомназаров акнун дар ҳолате ки метавонист пас диҳад тӯбро хато карда ба футболбози ҳариф дода истодааст. Ҷозеф Феумба Барқчӣ акнун аз ҳад зиёд ба хатти дифоъ менишинад. ин чиз маълум аст, зеро онҳо намехоҳанд дар чунин ҳолати мушкил Регар Тадас зуд ба дарвозаи онҳо роҳ пайдо кунад. вале шикастани чунин хатти дифоъ ҳам мушкил мешавад аз як тараф, чунки як қолаби муайяни бозие ки дастаҳо доранд барои рақобати баробар нишон додан бо дастаи ҳариф нигаронида шудааст. вале дар чунин равиш бояд бисёр чизҳо иваз шавад, ҳатто дар дастае ки 1 нафар ё 2 нафар зиёдатӣ аст дар майдон. аксулҳуҷуми бозигарони дастаи Барқчиро мебинем. зимни роҳандозии аксулҳуҷумҳо мумкин аст ки шонсам барои дастаи Барқчӣ пайдо шавад. яъне ин гуна нест ки як дастае ки дар ҳисоби футболбозон кам аст дар майдон ба пуррагӣ гӯем заифу нотавон мешавад. мешавад ҳолатҳое ки дар аксулҳуҷум имконият пайдо мекунанд ва шонси худро агар дуруст истифода баранд, ки медонад ҷараёни ин бозӣ чӣ гуна боз шакл мегирад. вале аз сӯи дигар дастаи пуртаҷриба бо истифода аз фурсатҳо, шароитҳо ва имкониятҳое ки акнун ба миён меояд метавонад ба ҳадафи муайяншудаи худ бирасад. дар ин сурат албатта каме бояд бигӯем ки ҳайати дастаи Регар Тадас аз ҳисоби ҷалби футболбозон, ҷалби бозигароне ки ҳатто як қисми зиёдашон узви дастаи мунтахаби кишвар буданд ва ҳоло ҳам ҳастанд, метавонад имкониятҳоро барои худ пайдо кунад. ба пуррагӣ футболбозони дастаи Регар Тадас дар нимаи майдони ҳариф қарор доранд. ва нофаҳмӣ байни Шарафҷон Солеҳову Далер Имомназаров. баъд аз чанд лаҳза тағйироти аввалин дар ҳайати дастаи Барқчӣ ҳам бояд рӯи даст гирифта шавад. барои баромадан ба майдон Онана Этьен Жайрус Ландри тайёрӣ мебинад. бозигари рақами 13. Фаридун Давлатов на он қадар паси дақиқ дод.
ва довар ишора мекунад ки ту ба дасти футболбози дастаи Регартадаст бархӯрда буд. аз ин сабаб рафти бозӣ манъ шуд. хуб инҷо беҳтар дида мешавад ки Регартадаст акнун ба тарҳи ҷойгиршавии 4-4-2 гузаштааст. ҳолати пештар аз ин дӯстони гиромӣ лаҳзае ки туп ба дасти Нозим Бобуҷонов расида буд онро мо дида натавонистем. бахтиёр қаландаров ирсоли туп ба канори чап. Нозим Бобуҷонов кӯшишҳои ӯ барои роҳандозии ҳамла тавассути марказ натиҷа надод. бисёр паси хуб аз сӯи ҷаҳонгир Эргашев ва Далер Имомназаров ирсоли тӯбро анҷом медиҳад. хуб офсайд ҳам будааст дӯстони гиромӣ. инак як тағйирот не балки ду тағйиротро мо мебинем дар ҳайати дастаи Барқчӣ ва ба майдон мебарояд Онана Этьен Жайрус Ландри рақами 13. ҳамчунин аз курсии бозигарони эҳтиётӣ боз футболбози рақами 14 ҳам рақами 21 ҳам бояд вориди майдон шавад. ба ҷои бозигари рақами 26 Патрик Артур ба майдон баромад Онана Этьен Жайрус. хуб рақами 14 Мусо Қаҳоров дифогари канори майдонро тарк кард. ба ҷои ӯ рақами 21 Рамин Дуби вориди майдон шуд. хуб ҳангоми мубориза бо Осуман Касим тавре маълум мешавад бозигари дастаи Барқчӣ қоидаи бозиро вайрон кардааст. Нозим Бобуҷонов пас ба канор Шарафҷон Солеҳов Ҷозеф Феумба Далер Имомназаров ва тӯбро аз даст медиҳад. یک باید نازم جوجو شغب در یک باید қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва Далер Имомназаров дар ин ҳолат корти зард мекунад. бале аз беаҳамиятии худ дар ҳолати қаблӣ Имомназаров қоидаи бозиро вайрон кард. бале инҷо маълум буд баъд аз тӯбро аз майдон берун кардан ба пӯи футболбози ҳариф бархӯрд Далер Имомназаров. хуб вазъияти стандартӣ аст ба фоидаи дастаи Барқчӣ. ҳоло ба фикрам аз ҳуҷраи видеодоварон ба довари марказ муроҷиат карданд ки ҳолатро дида баромадан лозим ва Рустам Нурматов бори сеюм ба назди монитори ВАР меояд.
дар рафти бозии имрӯза ва ин дафъа акнун ҳолате ки Далер Имомназаров ба бозигари ҳариф бархӯрда буд онро дида мебароянд. стоп-кадри ҳамон лаҳза барои мо пешниҳод мешавад ва баъдан албатта довар имкон пайдо мекунад ки тамоми ҳолатро бубинад. анам инҷо тӯбро зад ва баъдан ба рони пои ҳариф осеб расонд Далер Имомназаров. метавонед бубинед як бори дигар. инҷо албатта ҷои шак нест ки Далер аввал шуда ба тӯб расид, аммо ҳолати баъдан пӯи худро фаровардани ӯ мавриди муҳокима қарор гирифт ба фикрам. ва корти зард бекор мешавад ба фикрам дар ин лаҳзаҳо. бале ҳамон ҳолате ки пӯи худро ба замин мефаровард Далер Имомназаров онро ба эътибор гирифтанд. ба корти зарди ӯ бекор корти сурх нишон дода мешавад. ду корти сурх ба футболбозони Барқчӣ ва як корти сурх ба бозигарони Регар. дар маҷмӯъ то ҳамин лаҳза 3 корти сурх нишон дода шудааст. каме беаҳамият буд Далер, албатта аз вазъияти стандарти зарба рост иҷро мешавад. Осуман Касим бошад аз ҳудуди бартараф кардани ин зарба баромад. муддати зиёд дастаи Регар Тадаз гӯем 2 нафар зиёд набуд дар майдон, вале дар ҳамон лаҳзаҳо низ имконияти хубе онҳо ба вуҷуд оварда натавонистанд. Ҷозеф Феумба ба дарвозабон пас медиҳад. Регар Тадаз мумкин аст акнун бо 3 дифоъгар бозиро давом диҳад. дӯстони гиромӣ, Шарафҷон Солеҳов тӯбро нигоҳ дошт. Ҷаҳонгир Эргашев, Асилбек Темиров, ва инҷо ки аввалин шуда ба тӯб мерасад. футболбози дастаи Барқчӣ пешдастӣ кард. Саид Исроили Саидов ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва инҷо бубинед имконият барои бозигарони дастаи Барқчӣ мумкин буд пайдо шавад. зарба бошад, комилан хато иҷро шуд. мисле ки дар қисми якум вақт хело зиёд талаф ёфта буд, дар нимаи дуюм низ ҳамчунин мо дида истодаем вақт хело зиёд талаф меёбад. ва инҷо якбора 2 футболбози дастаи Барқчӣ ба замин хобиданд. андаке ракашии пӯи онҳо дида мешавад. хуб, барои тамошои бозии имрӯза Гела Шекиладзе ташриф овардааст. дӯстони гиромӣ, сармураббии тими миллии кишвар дар пеш дастаи мунтахаби Тоҷикистонро 2 бозии муҳим интизор аст. яке бозии байналмилалии рафиқона зидди Беларус рӯзи 20 март ва дигаре бозии даври якуми марҳилаи интихобӣ дар гурӯҳи А баҳри роҳ ёфтан ба ҷоми Осиё 2027 муқобили Тимори Шарқӣ рӯзи 25 март дар ҳамин майдон милли пӯшони мо бозӣ мекунанд.
Самандар Қодиров, на мазарат, ин Ҷаҳонгир Эргашев будааст ки ду сар кӯшиш кард зарба занад, аммо тӯб ба тарафи дигар рафт. ва меҳмонони ифтихорие ки барои тамошои бозии имрӯза ташриф оварданд, онҳоро ҳам шумо мебинем. Аз ҷумла як футболбози дастаи Регатадаст Фирӯз Бобиев ки имрӯз натавонист муносабаби осеб доштанаш дар бозӣ иштирок кунад, аз минбари варзишгоҳ рафти бозиро тамошо дорад. Ҷозеф Феумба дар рафти қисми дуюм имкониятҳои хуби голзанӣ ҳоло барои дастаи Регатадаст пайдо нашуд. инҷо ирсоли навбатии тӯбро мебинем ва аз Муҳаммад Камол ин тӯб намегзарад. тағйироти дуюм дар ҳайати дастаи Регатадаст. аз майдон гирифта мешавад Шарафҷон Солеҳ ва ба ҷои ӯ рақами 47 Шерзод Маҳмадиев мебарояд. ирсоли тӯбро мебинем. хуб, тӯб аз тамоми он бозигароне ки дар ҷаримагоҳ қарор доштанд гузашт. дарвозабон Куае Готсен бошад, онро оромона ба даст мегирад. бениҳоят ирсоли дақиқ ва хуберо ба канори рост равон кард. дар ҳолати қаблӣ Фаридун Давлатов ва дар муборизае ки мо шумо мебинем футболбозони барқчӣ бибинед чӣ гуна комёб ҳастанд. ҳоло имкон ҳаст барои фирор кардан, аммо аз дур зарба мезанад Онана Этьен. ва боз як тағйироти дигарро мо ҳамин лаҳзаҳо дар ҳайати барқчӣ мебинем. аз майдон гирифта мешавад рақами 2 Саид Исроил Саидов, дифогари канорӣ ки гуфтем имрӯз хело хуб бозӣ кард. ва ба ҷои ӯ рақами 11 Асанте Фредрик мебарояд. Асанте Фредрик аслан ҳамлагар аст. қаду қомати баланд дорад. вақтам гузашта истодааст, аммо мо то ҳамин лаҳза голеро аз сӯи ин ду даста дар бозӣ надидем. баръакси рақобати имрӯза, вақте дар соли гузашта дастаҳо бо ҳам рӯбарӯ шуданд, бозиҳо бисёр ҷолибу диданӣ буд, серголтар буд рақобатҳо ва ғайр аз ду бозие ки дар чемпионат байни ҳам доштанд, ин ду даста ҳамчунин дар даври ҳаштакнимии ҷоми Тоҷикистон ҳам рӯбарӯ шуданд. Нозим Бобоҷонов, Ҷозеф Феумба, Фаридун Давлатов ва бубинед ки чӣ гуна тӯб аз даст рафта истодааст. бо зарбаи қавӣ тӯбро ба маркази майдон равон мекунад бозигари дастаи барқчӣ, аммо инҷо тавре мо дидем қоидаи бозӣ вайрон шуд дар мубориза бо Ҷозеф Феумба. Регатадаст аз натиҷаи ду бозӣ муқобили барқчӣ дар даври ҳаштакнимии ҷоми кишвар пирӯз шуд ва ба даври чаҳорякниҳоӣ баромад. онҷо муқобили дастаи Шодмони Ҳисор ғалаба кард ва баъдан зидди Истиқлол зафар ёфту соҳиби рухат ба финал шуд. боз як партофти тирвори дигари бисёр хуб. ин дафъа акнун наздиктар буданд бозигарони Рега ва дар ҳол Асилбек Темиров як ирсоли дигарро ҳам анҷом медиҳад ки ин низ натиҷа надод.
ҷаҳонгир Эргашев футболбозе ки ҳамин мавсим ба ҳайати регартадаст пайваст, таҷрибаи ғанӣ дорад, дар корномааш узви дастаи мунтахаби кишварам ҳаст. хуб, ин гуна партофтҳо ҳоло тавре мебинем натиҷа намедиҳанд. дар марҳилаи якуми чемпионат вақте соли гузашта ин ду даста рӯбарӯ шуда буданд, ҳисоби 2-1 ба қайд гирифта шуд ба фоидаи дастаи регартадас. аммо дар марҳилаи дуюми чемпионат бозии онҳо бидуни гол хотима ёфт. Шарафҷон Солеҳов ва Квадво Фримбонг аз ҳайати регартадас дар ҳамон бозии якум гол заданд. аз ҳайати дастаи барқчӣ бошад Ашуров голро вориди дарвозаи регартадас карда буд. мубориза давом дорад. инҷо акнун хатои бозигарони дастаи барқчӣ ва зарбаи бисёр хатарнок, аммо тавре мебинед зарбаи Самандар Қодировро дарвозабон бармегардонад. ҷои таъкид аст ки худи зарба ҳам рост сӯи дарвоза иҷро шуд. ва бубинед иштибоҳ аз сӯи Азизбек Далиев буд дар ҳамон ҳолат ки тӯбро ба қафо пас дод. Самандар Қодиров имконият пайдо кард ва баъдан бо пои чап ин зарбаро равон намуд. дарвозабон ҳам аз мавқеи худ дар ин ҳолат пеш мебарояд ва тавре мебинем зери фишор қарор гирифта истодааст Пани Мануэл, аммо аз ин ҳолат баромада тавонист. шояд зудтар ҳуҷум мекунанду футболбозони дастаи регартадас аз бартарие ки дар шумораи футболбозон доранд истифода мебаранд. зарбаи кунҷӣ ё аз назди дарвоза ишора мекунад довар. хуб, тағйироти навбатиро мебинем. инак дӯстони гиромӣ, Фаридун Давлатов аз майдон гирифта мешавад. дар нимаи якум хело фаъол буд футболбози мазкур. пасҳои хубам дод ва маҳз ӯ барон шуд ки аввал зимни қоида вайронкунӣ бар бозигари ҳариф корти сурх гирад. акнун шояд хаста шуда буд ки ӯро иваз мекунанд, ба ҷояш Абдулло Давлатов мебарояд. Абдулло Шарипов тахтараш, дӯстони гиромӣ. Абдуллое ки ҳамин мавсим аз клуби марказии варзиши артиш ба ҳайати дастаи регартадас гузашт. Меҳрон Надаминов ба қафо баргашта кӯмаки зарури расонида истодааст ба ҳамдастояш. Ҷозеф Феумба пас ба канор ирсоли тӯбро мебинем ва дар ин лаҳза акнун довар ишора мекунад ки зимни мубориза дар ҷаримагоҳ футболбози регартадас қоидаи бозиро вайрон кард. хуб, Бахтиёр Қаландаров ҳолатро пурра зери контроли худ гирифт.
шерзод маҳмадиев пас ба марказ. аз ин ҷо ирсоли тӯбро мебинем ва боз як шонси дигар, аммо пайваста зарбаҳое ки иҷро мекунад Самандар Қодиров хато ҳастанд. خب بازیگران دسته برقچی با پاس‌های کوتاه میانه توپ رو با بازی درآوردن. با این ترتیب باز چند ثانیه دیگر تلف یافت، اما حالا وقت زیاد است دوستان گرامی. دهه آخری بازی شروع شده است، لیک با در نظر داشت آن که چگونه دقیقه‌های زیاد تلف یافتند در هفته قسم دوم، شاید مقداری وقت علاوه می‌کرده داور حتی از قسم یکم هم زیادتر شود. جهانگیر ارگاشف و اینجا طور ما و شما میبینیم قاعده بازی ویران میشود. برکت‌الله نعمت‌الله زاده با پای بازیگری حریف برخورد. یک بار دیگر ببینید گروه بازیگرانی هیئتی احتیاطی دسته برقچی. جای تاکید است که در رقابت بین دسته های جوانان این دو تیم حسابی مساوی به قید گرفته شد، 1-1. اندک پیشتر، چند متر پیشتر از نقطه که ضربه کنجی اجرا می شود توپ گذاشته شده است. مبارزه دوام دارد و کمی نافهمی هم هست بین فوتبال بازان. اینک ارسال توپ رو میبینیم. پرتافت رو فوتبال بازان حریف برطرف کردن. اسیلبек تمیرов و ضربه او هم ناانیق است. در دور آینده رقابت مرکزی دور دوم لیگ اولی با اشتراک دسته های استقلال دوشنبه و رگرتدازی ترسونزاده صورت میگیرد. و به یگان شک و تردید از نگاه تاریخی هنرنمایی موفقیت ها و دستاوردها در عرصه داخلی و بین المللی این دو باشگاه دسته های موفق ترین فوتبال میهن در زمان صاحب استقلالی به حساب می روند. سال گذشته هم رقابت های بسیار خوب و خاطرمان بین آنها بود و صحیفه نوبتی رقابت های بین خودی آنها امسال اکنون روز 14 مارت باید شروع شود. نافهمی بین فوتبال بازان هر دو دسته است. شهرزاد محمدیف گزارش او رو میبینیم. خیلی خوب گزارش عالی از سوی او. ارسال توپ کمی بلندتر. و اوت با فایده دسته برقچی. برقچی باشد در دور آینده دوستان گرامی با دسته حاصلات باید بازی کند روز 16 مارت.
ирсоли навбатии тӯбро мебинем ва бубинед аксари ҳамин партофтое ки анҷом дода мешаванд аз сӯи бозигарони барқчӣ бартараф мегарданд. онҳо тақрибан имкон надода истоданд ки ирсолҳои тӯб то ба суроғаи мехостаи футболбозони Регард Тадас рафта расад. ирсоли тӯбро мебинем. фурсати беҳтарин ва дарвозабон бармегардонад. зарбаи баъдӣ ҳам буд. имконият акнун пайдо шуд барои Регард Тадас, аммо Куае Готсон сейви бисёр муҳиме дошт. як бори дигар биёед бубинем. зарбаи бисёр хубе аз сӯи Самандар Қодиров, аммо дарвозабон бармегардонад ва Ҷозеф Феумба баъдан зарба зад. хуб, ҳоло боз ҳам аз ҳуҷраи видеодоварон ба фикрам муроҷиат карда истодаам ба довари марказ. ҳолати дуюмро ба фикрам дида истоданд, ҳамон ҷое ки Ҷозеф Феумба зарба зад. сейви бисёр муҳими дарвозабон инҷо дида шуда ва биёед бубинем. хуб, ҳангоми афтидан дасташ албатта дар замин монд, аммо инҷо ба фикрам барои таъини пеналти хуб асос шуда метавонад ё на, ҳоло дақиқ гуфта наметавонам дӯстони гиромӣ, зеро дар ҳолате ки Баракатулло Неъматуллозода афтида истода буд, як дасти ӯ дар тагаш монд. бале, чизе нест. аз авт тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. ҳуҷуми футболбозони Регард Тадас давом меёбад. боз як ирсоли дигар ва дарвозабон инҷо пешдастӣ кард. Куае Готсон як муддат дар Регард Тадас ҳам бозӣ карда буд, махсусан мавсими 2023. пештар аз ин дар ҳайати дастаи хатлон бахши имрӯза ҳунарнамоӣ карда буд. ман солиёни зиёд аст ки дар лигаи олӣ бозӣ дорам. хуб, ҳамлаи футболбозони барқчӣ ҳеҷ натиҷа надод, чун зарба комилан хато буд. инак дӯстони гиромӣ, тағйироти навбатиро мебинем. Нозим Бобоҷоновро аз майдон мегирад мураббӣ ва ба ҷои ӯ ба майдон мебарояд Озодбек Панҷиев. инҷо фурсат акнун шояд пайдо мешавад ва довар чӣ ишора мекунад? аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. боз як ҳолати дигари баҳснок. хуб, довар аз дарвозабон хоҳиш карда истодааст ки тӯбро ба бозӣ надарорад. инҷо Самандар Қодиров тӯбро соҳиб шуд ва баъдан ба самти тӯб ҳаракати ӯ давом дошт. хуб, дида баромада истоданд боз ҳам дар ҳуҷраи видеодоварон. ва ба фикрам ба фарқ аз ҳолати қаблие ки эҳтимоли расиши тӯб ба даст баррасӣ шуд, инҷо низ доварро ба назди монитори ВАР даъват намекунанд.
پانی مانوئل بختیار قلندرов وقتی اساسی خاتمه دوستان گرامی حالا برای ما معلوم میکنن که چند دقیقه وقت اعلام میشود 8 دقیقه شیرزاد محمدیف پاسی جوابی امکانیتی خوب میتواند پیدا شود عبدالله شریفов ارسال توپ به سوی او و سمندر قدیرов فرصت رو استفاده نکرده ایستاده است اصلا فرصت هم نبود برای او دوستان گرامی چون که توپ تا به او نآمد امکانیت برای عبدالله شریفov اما استفاده نمی شود بازیکنان دسته برقچی حالا توپ رو در اختیار خود نگاه می‌دارند و ضربه که اینجا ما و شما می‌بینیم باز هم خطا طور در گزارش قبلی هم از رفت بازی لیگ اولی اشاره کرده بودم شماره ضربه‌های خطا ضربه‌هایی که نادرست اجرا میشن و عموما سوی هدف روانه نمیشوند در هر کدام از بازی‌ها خیلی زیاد است شیرزاد محمدیف گزارشی او خیلی خوب از کنار پاس میدهد وضعیت خطرناک است و این حالت حالا با پورگی برطرف نشده است مبارزه دوام دارد بازیکنان دسته رگرتاده است تا با آخر تلاش میکنند و حریف ببینید فرصت پیدا کرده ایستاده است برای فرار به عکس الهجوم اما پیش روی این حمله گرفته شد لحظه حساس در بازی امروزه یا 3 امتیاز به دست میآید یا اینکه دسته ها بدون معلوم کردن غالب در بازی امروزه رقابت را جمع بست میکنند کمی دیگر وقت هست مبارزه دوام دارد از هر دو جانب خب باز یک حالتی که کمی نافهمی بود جهانگیر ارگاشف باشد در این حالت اندکی سراسیمه شد خب یک بار دیگر حالت رو بیاید ببینیم اینجا صدگذاری از سوی جهانگیر ارگاشف بود و بازیگر دیگری دسته برقچی هم خود رو به زمین پرتافت اشاره بر آن دارد که خیلی خسته شده است و رکشی پایش هم افزود حالتی فوتبال بازی دیگری دسته برقچی اینجا کمی مشکل تر است که طبیبان محض به او کمک دارند تقریبا میتونیم بگیم تا 2 دقیقه از دقیقه ایلوه کرده داور در همین لحظه ها تلف می‌یابد شاید بعدا آن رو باز داور جبران هم کند برکت‌الله نعمت‌الله زاده اشاره بر آن دارد که آسیبش با وجود آنکه جدی است بعد از گرفتن کمک طبی میخواهد به میدان برگردد پاس به کنار چپ شیرزاد محمدیف باز به مرکز پاس میدهد جوزف فیومبا اسیلبک تمیرov جهانگیر ارگاشف
партофти ӯро мебинем, аммо аз бозигарони барқчӣ тӯб нагузашт. дарвозабонро бубинед ба куҷо омадааст. Пани Мануэл зарбаҳои якуми бисёр хуб дорад, яъне партофтҳои хубе иҷро карда метавонад, аммо ҳоло бозигарони Регар саросема нестанд дар иҷрои партофти тавили тӯб. ҳуҷум бошад тавассути канори рост идома меёбад. партофти Озодбек Панҷиев буд, агар хато накунам. Бале, дар ҳолати қаблӣ натиҷа надод. Асилбек Темиров, Ҷозеф Феумба, пас ба канори чап. Шерзод Маҳмадиев ва инҷо бубинед дар ҳолати мазкур комёб нашуд. Ҷозеф Феумба, пас ба самти чап. Шерзод Маҳмадиев ва боз ҳам паси ӯ намегузарад. Феумба, Усман Касим, Шерзод Маҳмадиев, Ҷозеф Феумба кушода шуд ва натавонист аз бозигари ҳариф гузарад. ӯ хело хуб ва арзанда истодагарӣ доранд футболбозони барқчӣ. талошҳои пай дар ҳами бозигарони Регар Тадас бошад, тавре мебинед натиҷа намедиҳад. бозии якуми мавсим аст. албатта ҳоло рақобатҳои зиёд дар пешанд, аммо ҳар кадоме аз ин дастаҳо мехоҳанд бо натиҷаи хуб рақобатро ҷамъбаст кунанд. фурсати беҳтарин ва гол ҳисоб кушода мешавад. дӯстони гиромӣ, дар рақобати имрӯза дар дақиқаи 97-уми бозӣ тавре мо шумо мебинем бозигарони Регар Тадас ба задани гол комёб мешаванд. муддати тӯлонӣ бартарӣ доштанд, ҳам аз нигоҳи шумораи бозигарон, ҳам аз нигоҳи бозиву имкониятҳо, аммо наметавонистанд дарвозаи ҳарифро рах накунанд. вале ниҳоятан ба ҳадафи худ расиданд ва дар дақиқаи 97-ум дар натиҷаи як дар ҳамбарҳамие ки дар амалкарди бозигарони барқчӣ дида шуд дар хати дифоъ, футболбозони шаҳри Ҳисор маҷбур шуда истоданд ки тӯбро аз тӯри дарвозаи худ берун бароранд. барои онҳо ҳам бисёр аламовар аст, зеро тақрибан дӯстони гиромӣ зиёдтар аз 70 дақиқа, ҳатто дақиқаҳои иловагии қисми якумро ба эътибор бигирем, наздики 80 дақиқа дар майдон онҳо як нафар кам ҳастанд, вале дар рафти ин лаҳзаҳо онҳо ба дарвозаи худ гол сар медиҳанд. хуб, бубинед аз зарбаи кунҷи зуд тӯб ба бозӣ дароварда шуд. Абдулло Шарипов зарба зад ва ба фикрам бори охир ба тӯб Ҷаҳонгир Эргашев расид, ё ин ки автогол буд. ҳоло ҳаминро ҳам муайян кардан лозим аст, зеро бубинед футболбозони дастаи барқчӣ то лаҳзае ки мавқеҳои худро мегирифтанд, зуд футболбозони Регар тӯбро ба бозӣ дароварданд ва агар автогол бошад, он ба номи Баракатулло Неъматуллозода сабт мешавад. хуб, Ҷаҳонгир Эргашев ки дар ҳолати қаблӣ аз он ишора кард ки маҳз тӯб ба ӯ расидааст, ҳоло голро маҳз ба номи ӯ менависанд. нахустин гол дар ҳайати дастаи Регар Тадас дар бозиҳои расмӣ аз сӯи ин футболбоз инак ба қайд гирифта шуд. лаҳзаҳои бисёр ҳассос, лаҳзаҳои ҳалкунанда буд. дар поёни рақобати имрӯза 8 дақиқа вақти илова шуда хотима ёфтааст, аммо ҳам таҷлил аз голро агар ба эътибор бигирем, ҳам ҳолати бархурди футболбозонро қаблан, пас дар маҷмӯъ мумкин аст ҳоло 2-3 дақиқаи дигар иловатан бозӣ боз ҳам бар зами он дақиқаҳое ки қаблан Рустам Нурматов дувари марказ зам карда буд давом ёбад. акнун футболбозони дастаи барқчӣ ҳам дигар чизе надоранд ки аз даст диҳанд. мумкин каме кушода шуда ба ҳуҷум мегузаранд, вале ҳариф метавонад дар ин байн боз фурсатҳои худро пайдо кунад. Ҷозеф Феумба ки каме осеб гирифта буд, баргашт. бозигарони дастаи барқчӣ ҳоло ба ҳуҷум мегузаранд, аммо танҳо як нафар инҷо ҳаракат карда истодааст. дигарон акнун ба кӯмаки ӯ меоянд. ҷовидон Хушвақтов, ирсоли тӯб ба канори рост.
гузориши бисёр хуб инҷо аз сӯи Меҳрон Надаминов ва қоидаи бозӣ вайрон шудааст ё ин ки дар ҳолати қабли офсайд буд. ҳоло довар хоҳиш карда истодааст ки саросема нашаванд. биёед бубинем. аз эҳтимол дур нест ки дар ҳамон ҳолате ки партофти тӯб буд офсайд ба қайд гирифта шуд ва баъдан аз байни пойҳои Шерзод Маҳмадиев Меҳрон Надаминов тӯбро чӣ нагузаронд. бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ садои ниҳоии уштаки довар баланд мешавад. як рақобати драматикӣ ва ҷолибро мо шумо дар дидори имрӯза махсусан дар дақиқаҳои охир дидем. бо се корти сурхе ки дар маҷмӯъ нишон дода шуд хело бозӣ асафбор буд барои ҳар ду тараф, барои мухлисону тарафдорони дастаҳои Барқчӣ ва Регартадас, барои иқтисоди мураббиёну роҳбарият ва футболбозони ҳар ду даста. албатта Барқчӣ ҳам хело талош кард то ин ки ҳадди ақал як имтиёз ба даст орад, аммо тавре дидем дар поёни ин рақобат як лаҳзае ки каме онҳо марказияти таваҷҷӯҳи худро аз даст доданд, боис бар он шуд ки ҳариф ба задани гол даст ёбад ва мо шумо тавре мебинем гол ба номи Ҷаҳонгир Эргашев навишта шуд. бо ҳамин Регартадас мавсими навро бо ғалаба оғоз мекунад. тамоми тарафдорони ин тимро бо пирӯзӣ табрик мегӯем. дар бозиҳои баъдӣ барор мехоҳем. ҳамчунин ба дастаи Барқчӣ Ҳисор низ дар рақобатҳои баъдии Лигаи Олӣ бурду зафар таманно дорем. бисёр испос мегӯем ки тӯлони муддат бо мо будед. дӯстони гиромӣ, то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.